мешавад шалойгул хоҷа ҳастам. Салом. нахост нигоҳи меандозем ба сархати мавзӯи имрӯз 20 август. қурби расмии доллар баланд рафт. сокинон нигаронанд ки баҳонае барои гарон кардани нархи маҳсулот мешавад. мана ози картошка хес 4.5 сум ба, пиёз хес 3.5 сум ба. ин чӣ мешавад рафта рафта? доллар ки хес намешавад. низои дохилӣ миллионҳо нафарро дар Яман дар пешорӯи гуруснагӣ қарор додааст. камбуди шадиди ғизо осори худро дар ҷисми атфол мегузорад. бубинед, фақат пӯсту устухон шудааст. ӯ ҳеҷ беморӣ надорад ки монеъ ба тағзияи ӯ шавад. вазъи он натиҷаи камғизоӣ аст. ва сарбози собиқ дар қисмати аскарӣ саломатиашро аз даст додааст ва талаб дорад ки ӯро муолиҷа кунанд. зоҳиран ин масъулиятро касе бар дӯш гирифтан намехоҳад. баъди як соли бетағйир мондани қурби расмии доллар, имрӯз Бонки миллии Тоҷикистон эълон кард ки қурби доллар боло бардошта шуд. масъулони Бонки миллӣ гуфтанд, ин тасмим ба хотири аз байн бурдани фарқият бо қурби фурӯши доллар дар бозори ғайрирасмӣ гирифта шудааст. ҳамзамон эътироф шудааст ки мардум барои мубодилаи доллар ба бонкҳо камтар муроҷиат мекарданд. ҳамакнун боло рафтани қурби доллар нигаронии сокинонро аз эҳтимоли таъсири он ба нархи озуқаворӣ дар кишвар ба бор овард. моло Раҷаб Юсуфӣ ва Шаҳлои Абдулло дар ҳамин бора гузориш доранд. дар Тоҷикистон қурби расмии сомонӣ дар баробари доллари амрикоӣ дар як шаб 27 дирам поин рафт. агар рӯзи 19 август дар бонкҳо дар ивази 1 доллар 9 сомониву 43 дирам медоданд, пас рӯзи 20 август қимати 1 доллар ба 9 сомониву 70 дирам расид. Бонки миллии Тоҷикистон мегӯяд сабаби асосии боло бурдани қимати расмии доллар ин аз байн бурдани фарқияти қурб дар бонк ва берун аз он мебошад, чун то субҳи имрӯз 20 август қурби доллар дар бозори сиёҳ нисбат ба бонкҳо 20 сомонӣ ва ҳатто бештар аз он барои ҳар 100 доллар фарқият мекард. маҳз ба ин хотир Бонки миллӣ мегӯяд ба хотири будани ин фарқият мардум барои иваз кардани доллар камтар ба бонкҳо муроҷиат мекарданд. болоравии қурби доллар аз ҳоло мардумро нигарон кардааст, зеро онҳо мегӯянд акнун ин баҳонае барои боло бурдани нархи маҳсулот мегардад. ҳамамон медонем ки нархи бозорҳо тамоман мехезад. баъд аз ин сабаб бояд ки ба инобат мегиранд, маошам зиёд бояд шавад. ҳама зарар мебинад. вақте нарх хесак мисол маош намерасад. мана ози картошка хес 4.5 сум ба, пиёз хес 3.5 сум ба. ин чӣ мешавад рафта рафта? доллар ки хес намешавад. баъзе аз фурӯшандаҳо ҳам мегӯянд нигаронии мардум беасос нест, чун нархи бисёре аз маҳсулот ба қурби доллар бастагӣ дорад. Турсия бори Россия намешавад, фақат бори Турсия, Дубай, Дубай меоран, Турсия меоран, мақсадан бори Хитой меоран, ҷо меран, ин боро қимат мешавад. کارشناسان بر این نظرند که با یک تصمیم بانک ملی نمیتوان قرب اسعار ملی را معتدل نگاه داشت. احتمال هست باید ما انتظار باشیم که قرب در بازار سیاه از 1000 سومانی هم میگذرد. این تاثیر منفی هم به نظام بانکی میرساند هم به قرب پول ملی. باری آخر قرب رسمی دلار در تاجیکستان ماه ایول سال 2018 تغییر یافته بود. мавзӯи пулро идома медиҳем ва ҳоло дар бораи дурнамои интиқоли он суҳбат мекунем. Бонки миллии Тоҷикистон дар садади таъсиси як маркази интиқоли пул аст ки минбаъд ирсоли маблағҳо аз хориҷа тавассути он сурат хоҳад гирифт. таъсиси чунин низом фароҳам кардани интиқоли зуд, бехатар ва собити пул дар шакли ғайринақдӣ гуфта мешавад. ҳамкорам Абдулло Шуров ин мавзӯъро пайгирӣ дошт ва ҳоло бо мо аст то ба суолҳо посух бидиҳад. Абдулло, салом. оё маълум аст ки дар сурати фаъол шудани ин низом дар системаи интиқоли пул чӣ тағйирот ба миён хоҳад омад? салом Шаҳло. Бонки миллӣ дар як посухи катбӣ ба Радиои Озодӣ гуфт ин марказ дар ҳоли бунёд шудан аст. бинобар талаботи нав ширкатҳои интиқоли пул барои ҳаққи фаъолият дар Тоҷикистон бояд узви системаи миллии интиқоли пул шаванд. баъдан дар Бонки миллӣ ҳисоб боз кунанд ва дар онҷо маблағ бигзоранд ва танҳо дар ҳамин сурат ҳақ доранд масалан 200 доллар ва ё 5000 рубли муҳоҷири тоҷикро ба наздиконаш аз Русия ба Тоҷикистон интиқол бидиҳанд. танҳо дар сурати вуҷуд доштани маблағи ширкати пулфирист дар ҳисобаш дар Тоҷикистон пули муштарӣ ба наздиконаш дода мешавад. хуб Абдулло, фарз кардем ин марказ ба кор даромад. оё комиссия ва ё фоизи ирсоли пул ба Тоҷикистон арзон ва ё ин ки баръакс гарон мешавад? коршиносон ва мутахассисоне ки ин соҳаро аз наздик медонанд мегӯянд ин иқдоми Бонки миллӣ ногузир боиси гарон шудани нархи хадамоти интиқоли пул мешавад.
мария михайлова мудир عامل انجمن ملی پرداخت‌ها در روسیه که شرکت‌های انتقال پول عضو آن هستند روز 20 август در صحبت با رادیو آزادی چنین گفت. акнун бонки миллӣ чунин шарти нав гузошт ки ҳама талабҳои қаблиро зери суол мегузорад. Он ҳама сармоягузориҳое ки ширкатҳо анҷом доданд зери суол рафтанд ва акнун гарон шудани нархи хизматрасониро бояд интизор буд. ширкатҳои интиқоли пул акнун ба муштариён кафолат дода наметавонанд ки пули онҳо сари вақт ва дар ҳаҷми муайяншуда пардохт мешавад. дар ин сурат оё муштариён бо чунин системаҳо пул мефиристанд ва ё роҳи дигареро ҳам пеш мегиранд маълум нест. Темами денежных переводов или будут передавать деньги каким-то иным способом, это вопрос открытый. абдулло мо солҳои 90-ро хеле хуб дар ёд дорем ки набудани чунин як хадамот мардумро маҷбур мекард барои фиристодани пул аз роҳҳои гуногун кор бигиранд. оё ҳамин вазъият такрор намешавад? ҳоло пешбинӣ кардан душвор аст шало, аммо ҳамсуҳбатони мо ки аз вазъи ин бозор огоҳанд мегӯянд вақте ҳама гуна интиқоли пул аз як маркази бонки миллӣ мегузарад хавф зиёд мешавад ва дар сурати аз кор мондани ин марказ интиқоли пул ба тамоми кишвар номумкин мегардад. аз сӯи дигар эҳтимоли ба вуҷуд омадани таъхир дар интиқоли пул ба вуҷуд меояд ва ҳамтавре ҳамсуҳбатони мо мегӯянд нархи ирсоли пул меафзояд. дар ин сурат эҳтимол бисёре аз муҳоҷирон боз ҳам ба усулҳои кӯҳна рӯ оранд, яъне тавассути дӯстонашон ба хонавода пул фиристанд ва ё дар ҷайби худ биёранд. зимнан ин талаби нахустини бонки миллӣ аз ширкатҳои интиқоли пул нест. моҳи апрели соли гузашта бонки миллии тоҷикистон аз ширкатҳои интиқоли пул талаб кард ки дар бонкҳои тоҷикистон ҳисоб боз кунанд ва пул гузоранд ва танҳо аз ҳамин ҳисоб пулҳои интиқолӣ ба муштариён пардохта мешаванд. тоҷикистон яке аз кишварҳое ба ҳисоб меравад ки иқтисодаш пойбанди пулҳои интиқолии муҳоҷирон аст. соли гузашта муҳоҷирон тавассути системаҳои интиқоли пул танҳо аз русия ба тоҷикистон $2.5 миллиард ва дар 3 моҳи соли равон $462 миллион пул фиристоданд. ташаккур абдулло барои суҳбат ва умедворем таъбири мардумӣ гур сӯзаду дег ҷӯшад пеш намеояд. рӯ ба мавзӯъҳои дигар. низо дар Яман ки 4 сол инҷониб идома дорад, ин кишвари ховари миёнаро бо гуруснагӣ рӯбарӯ кардааст. ҳазорҳо тифли сиҳату саломат аз камбуди шадиди ғизо азият мекашанд ва талоши ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳам барои хатми низо дар ин кишвар то ба ҳол ягон натиҷаи чашмрасӣ надоштааст. дар ҳоле ки ҷонибҳо барои нуфуз мубориза мебаранд, оилаҳои яманӣ ба вижа дар деҳоти дурдаст ба хотири як бурданон ҷон мекананд. то 4 соли пеш Али Муҳаммад мисли ҳазорҳо сокини деҳоти камбизоати кӯҳистони Яман аз марз убур намуда дар Арабистони Саудӣ кор мекард. вале бо оғози ҷанг дар манотиқи марзӣ ӯ дар хона нишаста шоҳиди он аст ки писари 2 солааш Муаз аз камбуди шадиди ғизо ба як пора пӯсту устухон мубаддал шудааст. марказ аз мо дур аст ва мо ба васоили нақлия ниёз дорем. шароит душвор аст. ман имкон надорам ки васоили нақлия таъмин кунам, зеро шуғле надошта дар хона нишастаам. созмони милали муттаҳид низоъ дар Яманро аз бузургтарин фоҷиаҳои ҷаҳонӣ унвон дода таъкид мекунад ки он яке аз камбағалтарин кишварҳои арабиро бо қаҳтӣ рӯбарӯ кардааст. ҷанг рафтуомад миёни минтақаҳо ва вобаста ба он содироту воридоти кӯмакҳо, ғизо ва маводи сӯхтро коҳиш дод. бар илова таваррум вусъат ёфта даромади хонаводаҳоро ба замин зад. маоши ходимони давлатӣ сари вақт пардохт намешавад ва авҷи бархурдҳо мардуми зиёдро ба тарки манзили доимии зист ва ҷои корашон водор кардааст. пеш аз ҷанг ман метавонистам ба Саудия сафар кунам ва ҳоламон худоро шукр хуб буд. бо оғози ҷанг роҳ баста аст. рӯзҳое мешавад ки барои хӯрдан ғизои кофӣ надорем. то замоне ки ҳол чунин аст, на кор хоҳем дошт ва на умеде ба оянда. ба қавли созмони милали муттаҳид солҳои ахир арабистони саудӣ барномаи таъмини шуғли аҳолиашро амалӣ намуда ҳазорҳо муҳоҷири кории яманиро ба бозгашт водор кард. созмони милал меафзояд ки тахминан 80% аҳолии Яман ба кӯмаки башарӣ ниёз дорад. камбуди ғизо ва дастрасӣ ба оби пок боис шудааст ки Муаси 2 сола ҳамагӣ 5.5 килограмм вазн дорад.
با کمک کارمندان سازمان خیریه مؤسسه را به شفاخانه آوردند، ولی این مؤسسه هم شرایط زیاد برای بهبود وضع این طفل کم غذا را در اختیار ندارد. مؤسس از کمبود غذا اذیت میکشد. ببینید فقط پوست و استخوان شده است. او هیچ بیماری ندارد که مانع به تغذیه او شود و از اون نتیجه کم غذایی است. با امید شفا و تغذیه چندین طفل دیگر از عائله‌های مهاجران داخلی در شفاخانه ولایت اسلم یمن جای داده شدند. سازمان ملل متحد تا هنوز وضع یمن را رسما قحطی اعلان نکرده است، ولی اصرار می‌ورزد که نزدیک 10 میلیون ساکن این کشور در مسافه یک قدم از گرسنگی قرار دارند. سر از سال 2015 عربستان سعودی در رأس یک ائتلاف بین المللی بر ضد جنبش حوثی‌ها قیام کرده است. آخر سال 2014 این گروه شیعه مذهبی همپیمان ایران شهر صنعا را اشغال نموده حکومت پرزیدنت عبدالربو منصور هادی را به ترک پایتخت کشور مجبور کرد. бармегардем ба Тоҷикистон. Як сарбози собиқи қушунҳои дохилаи вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон иддао дорад, ки меҳтар солорӣ дар аскарӣ ӯро маъюб кард. Ҳарчанд ба гуфтаи ин ҷавон ӯ орзуҳои зиёд дошт, ҳамагӣ 2 моҳи хизмат зиндагиашро барбод дод. ҳоло бобоҷон Раҳимов мехоҳад, ки ӯро табобат кунанд, вале вазорати корҳои дохилӣ мегӯяд касе ин сарбози собиқро назадааст. гузориши Маҳмуҷон Раҳматзодаро Тоҳири Сафар тақдим мекунад. Адам удар мурдагӣ. Бия бачаем вақти поиска миёванд. Поиска гӯштен рафтем. Гирифтан бурдам. бобоҷон Раҳимов мегӯяд дар артиши Тоҷикистон ба ин аҳвол гирифтор шуд. Я мушкилим дамезад. Ҳамаи кор монда баъда як дасвабори беҳаракат шудем. Ман мезанам он хеле инвалид мешим ба он биябора дига 3-4 мон нигоҳ мекардам, дига гуфтан ки намеша, дига нигоҳ накардам. این جوان 20 ساله از واسه به رادیو آزادی گفت بعد از یک مشتی سرباز بیمار شد ولی به جای شکایت نکرد. فقط نگفتن که گفتم توبر مونک نکی نکردن بود. بعد اخیرا با وزارت کارهای داخلی نویسوندم. باباجان رحیموف در قسم نظامی 3502 متعلق به وزارت کارهای داخلی خدمت کرده است. فروخ جابیروف سردار سابق شعبه طبی ریاست نیروهای وزارت امور داخلی بر رادیو آزادی گفت که باباجان رحیموف را کسی نزده است و او خودش هنگام درس یک باره به سکته هرمغز گرفتار شده است. یگان کورکردگی نه در وقت درس شیدگی وقتی درس نمیشه آرام شیشتگی درس خوندهسن یک کفشش میره و میغلطه. یعنی همه تصدیق شدگی کمیسیون مرکزی حربی طبی دیدگی برآوردگی خلاصه‌شون قرابولو وزیر تندرستی کورسی بدن وزیر کارهای داخلی همه طرفا دیدن خیلی حالت‌ها نبوده که. اما طبیبان بعد از معاینه سربازی بیمار در خلاصه طبیشان نوشتند که هنگامی به شفاخانه آوردن باباجان رحیموف در روز 30 نوامبر سال 2017 وضع بیمار وزنین بود و در قسم کمر و چاربندی ستون مهره زخمی 12 سانتی متری دیده میشد. بدرفتاری با سربازان در ارتش تاجیکستان یک مشکل جدی به حساب می رود و تاکنون ده سرباز و افسر برای لطوکوبی هم خدمت یا زیر دستشان به زندان محکوم شدند. ва муҳлати ҳабси пешакии президенти собиқи қирғизистон Алмусбек Отамбоев то 26 октябр тамдид шуд. дар ин бора додгоҳи ноҳияи 1 майи шаҳри Бишкек қарор қабул кард. дар асоси қарори пешин Отамбоев то 26 август ба ҳабс гирифта шуда буд. Замир Жоошев вакили мудофии Отамбоев гуфт ки ин қарор поймонсозии навбатии қонун мебошад. то поини барномаи имрӯз чанд сонияи дигар мондааст. агар мехоҳед 24 соат дар рӯз бо хабарҳои тоза огоҳ шавед, пас ба вебсайти мо истифода баред. озодӣ видео канали радиои озодӣ дар хизмати шумо бинандагони азиз аст. ҳамчунин саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ низ фаъол мебошанд. ташаккури зиёд ки бо мо будед то охири барнома ва то мулоқоти баъдӣ. худо нигаҳдори ҳар яки шумо бошад.